салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародарон, рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад. худо хоҳад нами хонаро ремонт мекунем, яъне гил мепартоем. ҷои ина кафидагӣ безеборо мазид кардем, ина таго рехтагӣ ҳамаи амира мазид карда ина шукурид мекунем, ранги сабз мезанем, баъдан гил мепартоем. хостум пеши ремонт навор кунам, сасаяни хонаро худтон бинед, навор кунам, баъдаи ремонт бо гил партофтем. гуфти гапҳо ҳамаро хиш рувакак ремонт кунем, бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам. дастгира фаромӯш намекунем бародаро, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. касоне ки меҳмонем ва касоне дам херемонтҳо маъқуле, метавонед дар WhatsApp имо бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем бародаро. иншаалло ки ҷои дар нарх наво тоғри бигира, ремонт ҳам мерем. ҳозир дар Регар қарор дорем бародаро, Регар омадагием ремонт. ина хона ҳама как нада қоидавӣ, ҳамаро тоғри гуфти гапҳо замонавӣ ремонт мекунем, метием. хеле потолок ҳама иншаалло ки баъди ремонт мебинем ку чӣ хел меояд ва фикротонро метавонед дар комментария бинависонед. ина бародаро, гилзаниро полни тамом кунем. ҳисоби худам тоқа бидан тавзи коркарча навор кардан натонистам. ки ина иҷо ҳама шипакиловка заги будан, ҳама ҷазир будан. айнол ремонт кунем, мақсади шипакиловка кунем, ранг зем, ҳамаро чоткак тоғри кардем. гила партофтем, лакшам зем, қоқ нашидака, гили номери 34 ва S39 ва колери номери 21 сиёҳқатӣ дар болои салатви свет. инҷо ҳама ина кандагӣ буд, ҳама инро задем, рангем ҳама тоғри кардем. фикротонро метавонед бародаро дар комментария бинависонед ва касоне дар хел ремонтҳо маъқулае дар WhatsApp имо бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва бисёриҳо мегуфтанд ки ҳамин моишни мешава ё не. ина бародаро, ина иҷаро мо ов задем, иҷаша бо ина овуш мезанам ба қади хона. ина овзам, ина ов замида рехт. атиёк додин, атиёки ова ҳич намешава бародаро, сатил қати овуш буда ҳич намешава. лакш задем, моиш меояд. хеле худованд нигаҳбонтон бошад. то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро ва видеоро дастгирӣ мекунем, лайкора мемонем ва дар имо WhatsApp поделиться мекунем видеоро. панотон ба худо бародаро.